Инҷа ҳози чуқурӣ кандем. Ин чуқуриро кандем. 3 метра. Инҷа мо кладка кардастем. Ҳози ина кладка. Кладка хеле, ин намуди кладкаро дар Америка намекунанд. Нигоҳ кун, инами ина дута кирпич омадеста. Инами поёнгиш қати ина хеле зада мери, инам хеле. Хеле зада мери, кладка карда мери, мақсад ина хеле кладка мекунӣ, ягон ҷо пай надорада, мақсад. Ина хеле меоӣ, ина хеле меоӣ, ай болои дуюмгӣ меоӣ. Ин хеле кладка ягон ҷода накардагиан намекунанд. Ина бо як бор дига нишон мекунад. Ина хеле, ина дута кирпича. Ду кирпич. Хеле рост меояд. Нохе мера. Ягон ҷо чӣ надора. Мақсад ҳам болои кирпич қатия. Нохе мера. Нохе мера. Инаҷа мақсад боло поён нест, инаро чётко ака. Чётко меояд на хеле. Вақте хе зада зада ки омадӣ, мақсад кладка карда ки омадӣ, на ҳама ҷош ягон ҷо болои кирпич кати монда мери. Вақте монда омадӣ, хеле ай болои дуюмгиш меоӣ. Дар комментария бинависед, ам хеле кирпичзанӣ ягон ҷода ҳаста, неста.